дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. расулзода дар Москав оғози парвозҳо ва авфи муҳоҷиронро хост. чӣ ҳосил шуд? маликшоев роҳи сафари русияро гуфт. пешвозу фатирхӯрии ноиби губернатор то маошу роҳпулӣ. вазири кишоварзӣ: мардуми тоҷикистон захираи беш аз 2 сола доранд. иммунитет аз COVID-19. вазири тоҷик сабаби қимат шудани тухмро изҳор дошт. маълум шуд чанд кас дар хуҷанд ба COVID-19 сироят шуда буд, чанд кас фавтидаанд. баъди 6 сол ваъдаи шаҳрдори нави хуҷанд дар бораи тақсими хона ба сокинон. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Юниса Тамлоева. салом. ҷаласаи 17-уми комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Русия ки таи 2 рӯзи охир таҳти роҳбарии нахуст-вазири тоҷик Қоҳир Расулзода ва муовини раиси ҳукумати кишвари мизбон Алексей Аверчук ҷараён дошт, ҷамъбаст гардид. ҳайати Тоҷикистон таҳти раёсати Расулзода бо дар назардошти беҳбудии вазъи беҳдоштию эпидемиологӣ дар ҷумҳурӣ ба ҷониби Русия пешниҳод кардааст, ки масъалаи зудтар барқарор кардани алоқаи ҳавоӣ миёни ду кишварро баррасӣ намояд. ҳайати меҳмон ба вазъи хуби эпидемиология дар Тоҷикистон таъкид намудааст. тибқи иттилои вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон, ҳамкориҳо дар бахши муҳоҷират аз мавзӯъҳои меҳварии ҷаласаи комиссияи байниҳукуматӣ буд. аз тарафи ҳайати Тоҷикистон масъалаи мақоми ҳуқуқии аъзои оилаи муҳоҷирони меҳнатӣ ва донишҷӯёни тоҷикистонӣ ки зимни иқомат дар Русия дар ҳолати номуайянӣ қарор мегиранд ба миён гузошта шуд, иттилоъ додааст вазорати корҳои хориҷӣ. манбаъ афзуд барои баррасии масъалаи қонунигардонии мақоми шаҳрвандони Тоҷикистон ки воридшавии онҳо ба қаламрави Русия бинобар содир намудани ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии ҷузъӣ манъ аст, ба ҷониби мизбон муроҷиат сурат гирифт. вазорати корҳои хориҷӣ дар мавриди посухи Русия ба ин дархостҳои Тоҷикистон иттилоие надодааст. дар ҷаласа инчунин ҳамкориҳо дар бахши беҳдошт, маориф, аз ҷумла бунёди макотиби русӣ дар Тоҷикистон, ҷалби сайёҳон аз Русия, ташкили корхонаҳои муштараки саноатӣ, афзоиши боркашонӣ ва тиҷоратро баррасӣ намуданд. аз ҷумла ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд, ки барои густариши робитаҳои иқтисодӣ ва мушорикати саноатии Тоҷикистону Русия чораҳои зарурӣ меандешанд. инчунин мувофиқа шудааст, ки барои дарёфти роҳҳои беҳтари расмиёти ҳуҷҷатгузорӣ аз ҷумла гумрукӣ ва таҳвили нақлиётӣ бо мақсади таъмини мунтазами маҳсулоти Тоҷикистон ба қаламрави Русия чораандешӣ хоҳад шуд. Муриват Маликшоев, раиси ҷамъияти тоҷикон дар Русия, нақл кард, ки чӣ гуна нахустин гурӯҳи муҳоҷирони тоҷик тавонистанд ба Русия сафар кунанд. ӯ раванди пурпечутоби ташкили ин сафарро тавзеҳ дод. пас аз 10 моҳи ҳукмронии коронавирус дар марзҳои Тоҷикистону Русия, санаи 3 январ нахустин гурӯҳи муҳоҷирони тоҷик 171 нафар озими Русия шуданд. дар ташкили ин сафар, ки гуфта мешуд аз ҷониби якчанд сохторҳои Русияву Тоҷикистон ба роҳ монда шуд, нақши ҷамъияти тоҷикони Русия дар Иркутск ҳамватан ва роҳбари он Муриват Маликшоев кам нест. Муриват Маликшоев мегӯяд, раванди ташкили сафари муҳоҷирони тоҷик ба Русия чанд моҳ тӯл кашид. аввал ғояи ташкили он пайдо шуду танҳо пас аз дастгирии губернатори Иркутск ва иҷозати ҳукумати Русия ва иқдоми ҳукумати Тоҷикистон амалӣ гардид. ҷамъияти мо бо вазорати меҳнат доим дар робита аст. рӯзи ҳангоми мулоқот дар бораи вазъи муҳоҷирон ман гуфтам, ки агар имкон пайдо мешуд ба мақомоти Иркутск овардани қисме аз онҳоро пешниҳод мекардам. намояндагони вазорат дарҳол ин ғояи маро ҷонибдорӣ намуданд, мегӯяд ӯ. ба қавли Маликшоев, дар ҳамин ҳол чанд ширкати вилояти Иркутск бо пешниҳоди монанд ба мақомот муроҷиат карданд. дар натиҷа роҳбарияти Иркутск посух дод: шумо рӯйхати муҳоҷиронро пешниҳод кунед, мо кӯшиши ташкил карданро мекунем. ҳамин тавр аз 434 муҳоҷире, ки рӯйхати ному насабашон пешакӣ аз ду ҷониб Тоҷикистон ва Русия пешниҳод ва тасдиқ шудааст, ба 171 нафар даст додааст, ки озими Русия шаванд. ӯ афзуд, ки роҳпулӣ ва дигар масрафҳоро ширкатҳои корфармо ба дӯш гирифтаву сипас аз ҳисоби кори муҳоҷирон дар муддати 6 моҳ қисм ҷуброн мекунанд. маоши муҳоҷиронро аз 60 000 боло арзёбӣ мекунад. вазири кишоварзии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода мегӯяд, тамоми мардуми Тоҷикистон захираи 2 сола ва бархеҳо аз он бештарро доранд.
сулаймон зиёзода дар нишасти хабарӣ гуфт тоҷикистон дар давраи ҳамагирии коронавирус тавонист бозори дохилии худро фаровон нигоҳ дорад. ба гуфтаи вазир, дар давраи ҳамагирии коронавирус ки ҳамаи давлатҳо марзҳои худро бастанд, бозори тоҷикистон бо маҳсулоти ғизоӣ таъмин буду ҳаст. зиёзода мегӯяд ба вазнинияҳои соли 2020 нигоҳ накарда кишоварзони кишвар меҳнати пурсамар доштанд ва фаровонии бозорҳо имрӯз аз он шаҳодат медиҳад. ӯ афзуд ки дирӯз аз бозорҳо ва махозаҳои ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ боздид кардааст ва он ҷо ҳам фаровонии маҳсулотро мушоҳида кардааст. картошка, сабзи, пиёз ҳамааш талзадагӣ аст. ман фикр мекунам ки имрӯз тамоми мардуми кишвар аз ҷумла 70% тоҷикистониҳо ки дар деҳот ҷойҳо ба сар мебаранд захираи кофӣ, баъзе оилаҳо ҳатто аз 2 сол бештар захира доранд, гуфт вазир. ба гуфтаи вазир, танҳо мардуми шаҳр захира камтар доранд, вале онҳо ҳам то 3 моҳ 4 моҳ захираи картошка, пиёз ва сабзиро доранд. сулаймон зиёзода, вазири кишоварзии тоҷикистон, фавти зиёди мурғро дар кишвар овозаҳои бепоя хонда, сабаби болоравии нархи тухмро дар ҷумҳурӣ ба омилҳои хориҷӣ рабт дод. зиёзода дар шарҳи боло рафтани нархи тухм дар тоҷикистон изҳор дошт ки якум наздики 70% ғизои парранда ба кишвар аз хориҷ ворид карда мешавад. ӯ таъкид намуд ки хоҳем нахоҳем омили хориҷӣ ба нархи тухм таъсир мерасонад. вазири кишоварзӣ изҳор дошт ки дар пайи гарон шудани нархи тухм дастур дод ки фаъолияти корхонаҳои истеҳсоли тухм таҳлил карда шавад. ӯ афзуд ки дар пайи таҳлили фаъолияти 3 корхона муайян шуд ки арзиши аслии як дона тухм 1,17 дирҳамро ташкил медиҳад. тибқи гузоришҳо аз бозорҳои тоҷикистон, нархи тухми мурғ таи тақрибан 3 моҳи охир боло рафта ба 1,3 сомонӣ расидааст. масъулини идораи тандурустии вилояти Суғд дар бораи омори сироятёбӣ ва фавт аз бемории COVID-19 дар шаҳри Хуҷанд иттилоъ доданд. маъруф ҳоҷибоев, муовини сардори раёсати тандурустии вилояти Суғд дар нишасти матбуотии ҳукумати шаҳри Хуҷанд ба саволи рӯзноманигорон омори COVID-19-ро шарҳ дод. бино ба иттилои ҳоҷибоев, дар шаҳри Хуҷанд 1547 мавриди гирифтории сокинон ба бемории ҳамагирии навъи COVID-19 ба қайд гирифта шудааст. аз ин теъдод 6 нафар аз бемории коронавирус фавтидаанд, гуфт масъули идораи тандурустии Суғд. ҳоҷибоев ҳамчунин дар бораи бемории сироятии илтиёби шуш ибрози андеша кард. ӯ гуфт ки ин беморӣ буд, ҳаст ва мемонад. беморӣ барангезандаҳои гуногун дорад, масалан бактериологӣ, вирусӣ ва ё занбӯриғию микс инфексионӣ. бино ба гуфти маъруф ҳоҷибоев, соли 2020 дар шаҳри Хуҷанд шумори гирифторони бемории илтиёби шуш дар муқоиса ба солҳои қаблӣ то 230 ҳолат зиёд ба қайд гирифта шудааст. масъули идораи тандурустӣ риояи реҷаи ниқобӣ, нигоҳ доштани фосилаи иҷтимоиро аз роҳҳои муҳофизат аз сирояти ин беморӣ изҳор дошт. сокинони хиёбони ба номи Раҳмон Набиев дар шаҳри Хуҷанд бо гузашти 6 сол соҳиби хонаҳои худ хоҳанд шуд. 6 сол пеш 32 хонаводаи ин маҳаллаи Хуҷанд бо ваъдаи бунёди шаҳраки чинӣ ё Чиннатаун бовар намуда манзилҳои худро тахриб ва замини онро дар ихтиёри мақомот гузошта буданд. ваъдаи сохтмони ин шаҳраки замонавӣ асосиёи ҳокимони шаҳри Хуҷанд дар канори рости рӯди Сир 5 сол давом кард, вале ахиран дар оғози соли гузашта маълум шуд ки ях дар сохтмони он об шуданӣ нест ва бар ивази манзилҳояшон аз бинои бунёдшаванда дар маҳаллаи 18-уми шаҳри Хуҷанд ҳуҷраҳои истиқоматӣ дода мешавад. фирдавс шарифзода, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хуҷанд, дар нишасти хабарӣ масъалаи тақсими хонаҳои истиқоматӣ ба сокинони маҳаллаи ба номи Раҳмон Набиевро шарҳ дод. сохтмони хонаҳо идома дорад. то иди Наврӯз ҳамаи хонаҳо омода мешавад ва ба ҳар яки онҳо хонаҳояшонро месупорем, гуфт Шарифзода. соли 2015 ҳудуди 1,5 метри мураббаъ замин аз ҳисоби манзилҳои истиқомати ин гурӯҳи сокинон дар ихтиёри ширкати Ҳусноро ки ба гуфтаи мақомот моликонаш шаҳрвандони чин гуфта мешуд, вогузор карда шуд. ин ширкат он замон ба 32 хонаводаи шаҳри Хуҷанд ваъда дод ки бар ивази заминҳояшон аз биноҳои навбунёди шаҳраки чинӣ хонаҳои истиқоматӣ медиҳад ва зарфи 2 сол то замони омода шудани хонаҳои нав маблағи ҳуҷраҳои иҷоравиро пардохт мекунад.
аммо 2 сол пеш масъулони ҳукумати шаҳри хуҷанд гуфтанд ки кори ҷониби чиниҳо ба мушкил мувоҷеҳ шуд ва онҳо аз сохтмони шаҳрак дар шаҳри хуҷанд даст кашиданд. қарори заминӣ ба ширкати чиниҳо вобаста шуда бекор карда шуд ва масъулияти сохтмони биноҳоро худи ҳукумат ба зимма гирифт, вале боз ҳам корҳои сохтмонӣ оғоз нашуд. ҳамин тавр ба далели бунёд нашудани чинатаун шуморе аз сокинони шаҳри хуҷанд ҳудуди 6 сол ба ин тараф дар шароити ҳуҷраҳои иҷоравӣ зиндагӣ мекунанд. бино ба гуфти Фирдавс Шарифзода, тақдими хонаҳои нав ба ин гурӯҳи сокинон дар арафаи Иди Наврӯз дар назар дошта шудааст. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. қабл аз интиҳои барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби азор шинос мекунем. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз дар шаҳри Душанбе ҳаво 10-16 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри хуҷанд бошад 9-13 дараҷа ва дар шаҳри Панҷакент 10-12 дараҷа гарм мешавад. мувофиқи иттилои Бонки Миллии Тоҷикистон, қурби расмии азор нисбат ба сомонӣ барои имрӯз санаи 10 феврали соли 2021 чунин муайян шудааст. $1 амрикоӣ 11 сомонию 30 дирам, 1 евро 13 сомонию 68 дирам ва 1 рубли русӣ 15 дирам. ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар шоди пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.